Алейкум, дӯстони азиз, чӣ ҳол доред? Хеле на як соат чандай? Соат 1:05, бигем 2:15 ҳамҷа мешам, иншаалло. Шумо уҷаро парилавка тенч кунед, ки видео мекунем. Пагари ба хобм бедорм, бори кулм то саҳар қатъи меоям ҷам. Дӯстони азиз, хеле хуб ҳастед, ки бедора? Чӣ ҳол доре, ки бедора, ки хова? Ай ҷунуме, зиқ шидам. Бачаҳо, ки бедора, ки хо? Салому алейкум, ҳоҷӣ, хов надоре? Не, гаймари тавба дорам, гаймари дар корем. Бачаҳо рӯз вақт надоштем, шав омадан, алҳамдулилло. Деда бародар, айда меоем. Бачаҳо, бачаҳои дараи Камаро ғарм ҳастанд, бачаҳои шаҳри Тавилдара, кадме ки рова мефаҳма, ров ровай, ров чӣ мегӯен, рови тезай ку, анам хеле омад. Ҳозир иншоалло мебарам, нишон метим. Ҳозир бачаҳо гаймари рехта истиян. Яъне кадме ки сар дард мекуна, нишонаҳои гаймари, яъне ки вақте намоз мехонӣ, хиёл мениҷа вазмина, шав бехобӣ мекашӣ, месӯза, и хел мекунӣ, чишмо месӯзанд. Яъне аввалш Худо, ахираш Худо, ба тарзи доруи табиӣ ва иншаалло назорати хуб мо гаймарит ҳиҷома ку ҳаст, гаймаритам тавобат мекунем. Бародаро, ба дили пур биёӣ, дар хизматем, иншаалло. Лично ман худам мегирам инҷа. Бародар, бародар худи Тоҷикистон омадаги, о солдат буда. Салому алейкум. Алейкум салом ва раҳмати Худо, бародарони қандам. Алҳамдулилло, хуб, тинҷ. Яъне ки бини тори сар пешони массаж карда мерезем, дард намекунад. Ҳоҷа, ҳами граница чӣ гап бошад, тинҷаю? Аку граница ҳама вақт проблема дорад, аммо алҳамдулилло, мо ҳамон шахсое ки реклама мекунем, соз мӯи сар кай паст мекунем? Мӯи сар як бор туро шудем, вале ба рӯзои наздик бояд паст кунем, вақт нестай. Имрӯз пасткунӣ рафтанӣ буд, бо нарафтам. Аллоҳ, Аллоҳ. Муҳаммад Тигр, чӣ кардӣ, хоб дорӣ? Як кофем ки биёр, як кофе шум ки, баъд бира хоб бошадам. Вай сарчоқи чия да болиҷа омдаги? Вай ки сарчоқи чия? Ва хуб, дӯстон, Маҳмадалӣ, бахшиш акани, Маҳмадалӣ Паланг, гап нест, боши, бародари қандам. Алейкум салам ва раҳматулло. Ай ҷони ширин. Бачаҳако, ин ҳамҷа 30 нафар. Ман ҳама вақт мепурсам, дар рӯи экран ду бор бизанӣ, лайк мешавад, мардум бисёр мешаванд, суоло интерес мешаванд. Наҷм, биё, ба даҳан кор кунӣ, ба бинӣ кор накакао, бача. Атабек Паланг, Муҳаммад Матигр, Худо ҳидоят. Ака Бобоҷон, сози хуби, родной? Алҳамдулилло, Ғайратчо Холов. Кофе шурӯъ кардӣ? Дар замон кардӣ варзиш? Коферо ҳама вақт айнау ай ним нума ки як бисёр мекунад, тамом. Батра қанчой нестай, пурш кара варда, кайф биём, кофе хӯритам мепарад. Инҷошон, бачаҷон. Ёд стакан, стакан дабшак бишак, тоза ка, ҳама бизан, хо. Хоб агар марид, инҷа бародар хоб кардем. Ӯ бародари гашта уҷо ба пушта, вале вай рӯшан нишон тем, бачкам зан пушти сар. Ҳоҷи, ягон ҷои кор нест? Ҷои кор ҳаст, ҳолате ки ҳуҷҷат дошта бошӣ, пурай кор. Ҳамин ҳунар дошта бошӣ, пурай. Бобоҷон, чӣ кардӣ, Ширинар? Я чӣ кор кунум? Ман намоз хонум, не ки зинокорум. Чӣ кор кунум? Накунум, зино наметавонам. Бас када, ягон насиҳат кунама. Раҳмат. Сафарализода Фарҳзод. Нигаҳ ки, дӯсти Худо, ман мулло нестам, қорӣ нестам, аммо ба хотири Худо мегӯм, сухани пайғамбар Муҳаммади Мустафо саллаллоҳу алайҳи васаллам мегӯм. Чӣ хеле гуфтӣ ки наметавонам. Агар ки синни солат ба зан расидагӣ аст, ба балоғат расидагӣ, шумо бояд ҳаракат кунед, зан бигиред. Ин сухани пайғамбар аст, ки як саҳобае ҳамчунин суол кард ба пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам, яъне ки зан бигирӣ. Агар ки шароити зангирӣ надорӣ, бояд рӯза бигирӣ то нафсат мирда шавад. Аммо ки ҳама иёро наметавонӣ, ба диққат гӯш кун, фақат наранҷӣ, бародар. Як бор Сафарализода намеранҷӣ, агар сахтат бигӯм, фақат амҷа ҳоё не бинавис. Шав кор мекунӣ, акай бобоҷон? Ина кор карда истодем ку, бародаро, инамҷа гаймари тавбат карда истодем. Гаймари. Хуб, бародарҷон, нигаҳ ки пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам, ин сухани пайғамбар, ман воздух гап намезанам, ҳавои гап намезанам. Вақте ки ҳамин саҳоба вақте ҳамин савола метиҳад, мега наметавонам бе зино кардан, чиш мега? Оё ту дӯст медорӣ, ки ба хоҳари ту, ба падари, ба апаи ту, ба модари ту, ба янгаи ту, ба амаи ту, ба ҳамино ҳамчунин як марде биёяд зино кунад, бираса? Яъне ки ҳамун хоҳару модаре ки ман ё шумо Худо нишонат ё зинош мекунем, ҳамаям хоҳару апаву духтари кадаме ҳаста, янгаи кадаме ҳаста. Ба ҳамон хотир ҳаракат ку, истиғфор бисёр ку, астағфируллоҳ, субҳоналлоҳ, ҳаминҳоро бисёртар бигӯ, то дар қалбат тарси Худо ҷо шава, намозота. Ин ҳамин бисёр зинокорӣ. Вақте ки намозе ки ин чӣ мега, одама аз зино боз надошт, ин яъне ки дар имону дар ҳамун тақвои ӯ бародар ё хоҳар шак ҳастай, яъне ки як нуқсоне ҳаста. Ба ҳамон хотир аз Худо битарс, бародарҷон, ҳаракат кар ки нака, астағфируллоҳ бигӯ. Бози шайтон фақат ҳами бигем айдур васвас мекунад, халос намегира, ай дасти ту бира бира ба фалонӣ хоб ку. Бояд мусалмон бояд бозичаи дасти шайтон нашавад. Астағфируллоҳ бисёр бигӯ, ҳамин як тасбеҳа бигӣ, астағфируллоҳ гӯ. Ҳар готе ба пеши хоҳари кад мераи ба нияти зино кунӣ, хоҳару духтару модару яъне ки апаву янгаҳои худмо бояд ба ёд бизанӣ. Мефаҳмӣ? Ман ислома истифода набурдам, намебарам. Сухани бародарам ман ҷавоб додам. Алҳамдулилла, инамҷа дар меҳнати ҳалол мекунам, соат дир шавай. Ман инамҷа чӣ кор карда истодам? Инамҷа, бародари азиз, инамҷа ман гаймари тавба кардам, яъне ки зардоби пешонӣ бародаро ки ай хунак мегиранд, ҳамая ба воситаи доруҳо гирифта истодам. Вай шӯхӣ кард накард, ман сухана расондам. Шояд ҳамчунин шахсҳо бисёранд. Ба ҳамон хотир ҳар чӣ гуфтам, ба хотири Худо гуфтам. Сахт расида боша, бахшиш. Соат чанда? Соат 2 шаб ба вақти Москва, дар дигар ҷо намедонам. Салому алайкум. Бале, ҳамон мӯи сари шинондагӣ мебародаро. Бале, бале. Ман дар чи метрои Люблино дар Москва. Хеле ягон талхӣ ба қиртиқта рафт, тезӣ рафт, ягон ну ҳис карда истоди, медонӣ нормал не. Вай агар ки омад, значит ба ҳамун асаба, ба ҳамун даруни зардова рафта истодаи дору. Ягон талхӣ омада истода ба қиртиқа? Хоб. 24 сем кор мекунед? Бале, бале, кор мекунем. Ҳамин пешонӣ дард мекунад, гаймарид. Тай брат, нишонаҳои гаймарид, бародари азиз, шуморо чӣ хел бифаҳмонам? Яъне ки вазнин шидани сар, пешонӣ, сӯхта кардан. Вақте сара хам мекунӣ дар намоз, хиёл мекунӣ ягон тухм дар дарун бозӣ мекунад. Шаб хоб мекунӣ, ин ҳами зичи шумо, ин ҳами раҳи нафас рис мешавад. Мефаҳмед? Ин ҳамин нишонаҳои гаймарид. Агар ки ҳамин чунин бошад, шумо чӣ кор мекунед? Метунем муроҷиат кунем на танҳо ба ман гаймари табобаткунҳо, хеле зиёдтан ба воситаи доруҳои табиӣ. Аммо ман тавсия наметим баъзе беморхонаҳо, яъне духтурхонаҳоро дар назар дорам, ба воситаи сӯзанзанӣ мекунанд ё ҷарроҳӣ, бо як сол баъд бо придётся бикунед. Аммо ин тариқе ки ҳозир бурмада алҳамдулилло ба воситаи дору ва яъне ки массаж кардани пешонӣ ва 8 соат ё 4 соат ҳам хеле ба шикам мезананд, то ҳамун дору мерава, аралаш мешавад, мекана, мебурораш. То чанд сума скидка мешавад барои мӯи сар ака як этап кунем мешавад? Вобаста ба ҳамун кали мӯи сар мешавад бародарҷонҳо, сурат бигиред аз 4 тараф сартона роҳӣ кунед, ба тааш бинавис айнун бобоҷон нашудааст. Скидкаҳо 20 000, 30 000, 15 000 ҳар хел. Гарини ғамета сар пастаяни гарини сӯхта нест, гаранг мешавам. Биё соҳиб Ҳабибов, иншолло ба хотири Худо биё. Аввалу ахирш Парвардигор ҳаракат мекунем, тавбат кунем. Мӯи сар часпондан адресҳояш ай куҷо биёем? Ҳамин инстаграми ман ё ки ютуби биро Оғузмед бинавис, ман бисёр рекламаш кардам. Дар эфиром ҳамун номрош ҳаст 904 604 85 70. Занг бизанед, иншолло аз нӯи бобоҷон хуб суҳбат кунем. Метро Некрасовка, метро Беларусский дар Санкт-Петербургам доранд, дар Уфа доранд, дар Казан доранд. Бародар ғариб ма салом расон. Иншалло саломтон мегам бачаҳо. Пермена чанд пул мӯи сар? Аз 70 000 то 140 000. Аммо баъзе ҷоҳо ҳами каланд, мисоли гап вай арзонтар мегиранд. Вобаста ба ҳамун сотиқи кал бидана. Чӣ хеле ака? Тинҷи Отабек? Талхи омадаиста? Иншалло. Ол вай ҳуй мешавад, баъд ба шакам ки мезанӣ калапӯй мешавад. Шумо ози тараф чӣ хес инамия бачо гаймарин меган, яъне ки инам хел доруа мерезем як 20 минут башка. Инаҳа бародаро, инаҳа фақат кадми далави дастархон бошед, бахшиш. Ин ҳамчунин айдарни ами сар буромада иста, дида истода ё не? Инаҳа инами буромада иста, инами зардове аст ки ай бини ами бародар наҷун бо му худаш биреза бародар, нагрузкаш нати. Ин дарни сатил пур шида, инами зардова рехта истода бародаро. Не беташвиш, беташвиш. Ни в ком случае, я это уже знаю. Худованд мушкилотро осон кунад. Омин. Салом алейкум. Мари тавбат чанд пул аст? Бародарои азиз, ман ба дигаро кор надорам, аммо медонам ки 9000 мегиранд барои ҳамин гаймарид. Не ки дар ман арзон аст бародаро. Ман пага як нақшаи хуб дорам, яъне ки як скидкаи калон барои ҳам ҳиҷома, ҳам гаймарид барои мардуми тоҷик. Хуб, барои мардуми тоҷик. Чикри тамом шуд чи? Не, чикри бародар. Ман чикри фурӯш нестам бародаром. А як бародари тоҷик мусалмонанд, мебиёранд як рафиқай. Ҳамиҷа иам савдо мардум мебахшед, наскиву турсики лифчики ки ин чизо фурӯхта истодиянд. Бародаро меҳнат мекунанд, мехаранд, дар воситаи самолёт меёранд, дар самолёт бор метиҳанд, дар килош, дар уҷа аэропорт метиҳанд, дар такси метиҳанд, мефурӯшанд. Дар Шерали 7 сум, намедонам, дар Шерали Аллоҳ шоҳид ки напурсидам, фуром медонам Шерали бародар чанд сум, 7 сум бошад. Пага ман гаймариста беҳад як бомба мекунам, гапи зиёд назанам. Э бача, бас кунед, шӯхӣ накунед, ҳамун байрақи Ҳиндустон, а байрақи Тоҷикистон рӯй ку. Бобош, салом алейкум. Адресҳо куҷоа? Я визитка биёр, метро Люблино, Краснодарский 66 корпус 2. Ҳамун Россия дар стоматология неста ягон ҷошта. Стоматология пура, риш қимата. Риш намедонам, чикри тамом шуд. Ана бародаро азиз, инаҳа. Ина ман ҳозир визиткама мемонам. Ин адресом, номром инаҳа. Нависе, фақат пага занг занед, илтимос. Инаҳа. Метро Люблино, Краснодарский 66 корпус 2. Метро Люблино, Краснодарский 66 корпус 2. Ина. Хуб, ин ҳами рақамҳои моанд. Ватсапш дар мана, номрош дар додарам, яъне ки дар корхона. Ин ҳами пага биёй ба ҳами адресҳо иншоалло, ҳиҷома ҳамаш иншоалло. Инам хел Дар хизматем мо дигар. Хуб, бисмиллаҳ. Охи бачаҳои кадмет ки намехоҳед мана тамошо, соат 2 шаб бизан хоҳад. Чӣ кор менем бобоҷона? Биги бигзаронш, бисмиллаҳ. Бале, салом алейкум, алҳамдулиллоҳ. Раҳман. Аллоҳ баракатун тия. Ман дар ҷои кори худам алҳамдулиллоҳ, дар меҳнати ҳалоли худам ба ҳеҷ ка кор надорам. Сегодня понятно. Кизляр, все нормально, береги себя. Это таджикская аудитория. Мы за это общаемся с братьями на таджикском. Ака мӯи сари худат чанд сум бахшиш? Мӯи сари ман 140 000 шуд. Барое ки ман мақсад чиам блогерам, рекламаш кардам, ягон копек насипордам ба худо, ягон тоба кардам. 5000 амо аввал сипордам, ва намедонистам ман блогерам. Баъд як рекламаш кардам, ҳаҷара ҳуҷур. Алҳамдулиллоҳ, бепулш кардам. Визитка ҷои мӯи сар часпонӣ буд. Ин визитка ҷои худ ба ҳамин WhatsApp занг зане рӯзона, пага, яъне баъд пага ба рӯзӣ занг бизане иншоалло. Номрои мӯи сара метем ту, баъд қатишон суҳбат кунем. Чӣ хеле брат? Риш мечаспонанд, риш мечаспонанд, қош мечаспонанд, аммо як чиза фаромӯш накунед. Мисол мегӯем қошотон камай бихоҳед добавить кунанд, намекунанд. Ҳар қоше ки мисол мегӯем мереза ба сабабҳои касалҳои гуногун, норасоии витамин, ҳамаёро мечаспонанд. Ё ришам ҳамчунин, ё ки мисол мегӯем мӯи сарам. Шутоби бигӯй ки мисол ин ҳамита модарзод ҳамин хел бошӣ, бихоҳӣ добавить кунӣ, ва ё намекунанд. Салом алейкум, зинда бошӣ бародар, Аллоҳ иззат омин. Фирӯз Абдулло, Аллоҳ баракат диҳад. Бобо коро чӣ турай хун макидан гузаштӣ? Ман дар ҳамин ҳиҷома будам, Аллоҳ ҳидоятат кунад. Инам бахило мӯи сар чанд ҷингала мекунанд. Не, мӯи сар ман просто нушта ҳаёли бешона. Ҳамун шона мена биёр шона кунам ки ё сар ши иҷа ҷингила мингила гуфта. Баракат ёбе бародаро. Аллоҳ баракатун диҳад. Салом алейкум, салом ва раҳматуллоҳи ва. Намозото хондӣ? Хуфтанта хондӣ? Баъд чӣ кор менидаб ҷушта? Ман ҳамин бара хуфтанта бихон. Ҳамта мерафтӣ ховуд мебурдат. Ина бародаро дидӣ? Хуб. Мегӯм мӯи сар ҷингиларам мекунам. Ай хушрӯ бихон. Фаҳмидем, бахшиш. Намереза ака баъд гаранти аввалаш Парвардигор, ахираш Аллоҳ, ҳамин амр дуроз боша, я амра дига намереза. Яъне уҷа договор мекунӣ, паспорт ҳамаш. Пулаш хайр тамом шуд, бо ҳиҷома гузаштӣ. Хуршед Муршарипов ба фирм якум боре подписчики мани ё дурма дидам эфир. Мо алҳамдулиллоҳ хеле сол шуд мо ҳиҷома дорем. Шонара гирифтӣ, раҳмат намегӣ? Шогирда саломат бошӣ. Раҳмат, раҳмат. Э ту ҳамо кунтӣ нестӣ ки мегӯй нур чой дар кора сума парто. Бек Негматов, Аллоҳ ҳидоятат кунад. Шумо ҳамо мебахшед, ҳамо ҳамтари гуфтагӣ худат нестӣ ки ҳақиқата нодониста ки ҳам як порча порчаро тамошо мекунӣ. Уҷа мо дигар чиз гуфтагием. Ҷоҳои даркорӣ худшо гирифтаем. Ҳиҷома, фитобочка, душ, массаж, бонко ҳамаша худму 2500 рубл. Ин мӯйсар ака акам бигум. Ассалому алайкум ака. Ин Неъматов ё гапҳои бемаънӣ наез. Инҷо хоҳаро айнади гапи сахт мезанам. Салому алайкум бобоҷон, созит инҷо алҳамдулиллоҳ. Ин ҳамин шиноси худта гапҳои безеб мезанад. Нависам бегона наменависам. Правильно. Чӣ ба аку мӯи сари ҳоҷи Маъруф дер баромадиста? Баъд ҳамаи сабабаш чӣ боша? Не, ҳоҷи Маъруф ҳоли мӯи сараш хушрӯ мебурад. Айвай нав 3 моҳ шид, хато накунам. Аймана 7 моҳ шид. Бобоҷон салом алейкум. Бобои ҳоҷи салом алейкум. Алейкум салом ва раҳмат. Бобои ҳоҷа салом алейкум. Братчика, ай куҷои Тоҷикистон мебахшӣ? Пурсидам. Ман ай ноҳияи Рашт ё ки Ғарми пешина мегуфтам. Адрес куҷо? Ҳай метро Некрасовка, Мирсаид. Шолкова дорем ҳиҷома бихон ака. Шолкова мо надорем, Қорисалоҳ дорад. Дар Шолкова худаш не, дар Первомай, микрорайон Первомай, дар ҳамонҷо ҳаста. Ака мӯи сар месавза ё мурда? Не, месавза бародаро. Яъне ки решара мегирад, ҳамин дарахта қати решаш биге мегирад, мечаспонам бародаро. Хеле брат. Беҳрӯз алҳамдулилла ба ҳамаш. Хуб, зинда бошед, ки як чи одами ботоқат буда боло дорам. Мардум иқа ҳақорат мекунанд. Худо ҳақоратҳои иё рӯзи қиёмат аз сабаб ай савобошу кам мешавад. Аввалаш Парвардигор агар савоб ки дигар надошта бошанд дар қиёмат, яъне ки ҳар шахсе душном мекунад. Як чиза фаромӯш накунед дӯстони азиз, ки ҳар як қавму миллат бо замони худаш пурсида мешавад дар рӯзи қиёмат. Мисол мегӯям, замон замони ин ҳамин интернетӣ ва ҳамчунин таблиғот аст. Агар ман гуноҳ кунам ё ҳаром бихӯрам ё ҷазир бикунам, ба ҳамин пурсида мешавам. Бибине ки ҳар нафаре ҳақорат дора ва ё ман надида истодам, аммо Аллоҳи ман дида истода ва ду малоикаи чапу росте ки нависта истодиям, ба ё дида истодиям. Ба он хотир ҳақорат дора рӯзи қиёмат аввал аз савобош мегирад. Савоб ки надошта бошад, гуноҳҳои ман мегирад, дар болои бор мекунад. Сатилу пакети ига кани? Баъд дига ҳозир ягон чи намемонем, ягон тағора, ягон чи бумон бачаҷон. Мо бачаҳо хоб кардем. Тез ки бачаҷон, бачаро гардондан дар кун. Уна, уна косача бачаҷон. Косачаи тай бочкара. Уна куна дигария бигӣ, о гардон ки биё пакетш бизан, уна чия бумон. Устарчора, хуб ҷон. Салом алейкум раҳмат. Чикор кунем? Мунш хоб кунам бая. Ҳеч нарасая. Мунш хоб бизанам. Вале акан рост меге. Ака ҷотона киҷо дай адресот. Ҳозир ман адресҳоро як борга нишон медиҳам бародаро. Метрои Люблино дай ба ҳазор биёина. Инам я скриншот кунед. Браво гардончик хушва. Ҳам я скриншот кунед дӯстон. Инам я скриншот ку Москва метрои Люблино ина. Ҳуру парои бозорем. Хуб, ҳоҷӣ дар ҳаққи ману фарзандон дуогӯ, Худованд ҷазои хайр диҳад. Шумо низ дар ҳаққи мо дуогӯ бошед. Худат гуфтӣ суми масҷида бор гирифтам, дурӯғай, дурӯғай. Чикриёро ай куҷой овардан? Ай ноҳияи Рашт. Ман бовар надорам шумо аромхӯр бошед. Ман 5 сол мешавад подписчикам шумо. Саломат бошед Сафаризода. Бобоҷон, номи ҳақиқӣ чия? Номи ҳақиқи ман Алӣ. Алӣ. Биёрш бачаҷон. Ҳо, қатъан бикаш биёрш бачаҷон. Чанд сум расход кардӣ дар сарот? 140 000 мешавад ҳамин размери сари мо. Вай Беҳрӯз меган. Беҳрӯз буда ба фикрам? Вай Беҳрӯз меган. Чӣ ку бачаҷон вая? Ҳол бесиаса монда ман. Ҳозир бачаҳои азиз ман чӣ кунам? Бале. Дӯстам як ҳамин мехезӣ 90 градус то мехӯрӣ. Хуб, хуб пас то мехӯрӣ. Расла хуш вуҷуда соз ки 4-5 соат ҳамҷа мемонӣ. Хуб, ана ки ба булит нафас мекашӣ, фақат фих накун. Хуб ҷон, тамоман фих накунӣ илтимос. Ҷо созай. Бесон пота маро мекунам. Пота маро, пота учкучка пот. Ҷо созай, расла пухта. Напряжён наша. Хуб? Ҷо созай, неҷа? Ама хуба, сабчоқ хушрӯ бориш. Акаҷон созӣ? Машоаллоҳ. Хуб. Бародари азиз, алҳамдулиллоҳ. Ду нафар инҷо гаймарид. Якта оҷа, якта иҷа, алҳамдулилла. Ҳаминҷа истироҳат ку, дӯстон. Агар хунук хӯрдӣ, гап занӣ, хуб? Фақат нафас нафас тайта фих накунӣ, хуб? Ҳам озод нафас каш. Бурмад, бурмад, набурмад, ба даҳан спокойно бутуни ховон барай, хов ку. Фақат нахези, хорошо? Инам хел майда майда намта мереза. Чанд қаши хова? Аз соат чанд будӣ? Соат 12 буд, ба филм. Хуб, инам хел, дӯстон. Да Краснодарам, да иҷарам боша, ҳиҷома фоидаш чӣ хелай? Ҳиҷома, бародаро, фоидаи калон дорад. Бибине, ки ҳамин пайғамбари Худо сал салам ай осмон, бигем, шаби меъроҷ ки меравад, чӣ меорад? Аз ҳамун ду чиз мебиёрад: якеш ҳамин ҳиҷома ҳаст, якеш намоз. Бигем, чи муъҷизаи дигар да аз тарафи Аллоҳ шидагӣ аст дар пайғамбари Худо сал салам, яъне ки шидагиян ё дар ҳами чӣ шидагиян, дар замин, дар замин. Вақте шаби меъроҷ меравад, ҳар як табақаи осмон меравад, чӣ кор мекунад? Малоикаҳо мегӯянд: «Уммата ба ҳиҷома даъват кун». Хуб, ба он хотир ҳиҷома хуни ғажд. Ман ҳиҷомакунҳоро пас намезанам, бародарора. Ман худам духтарам, фелшерам. Берӯзҷон, Берӯз, намоз хондасти? Вақте ки ҳамин леза зада шавад, бояд байни мушаку пӯст шавад. Ба кадом хотир? Агар бифаҳмӣ, ёдтон бошанд, баъзе касалҳои дила дар гирди нофшон укол мекунанд, укол мекунанд дар таи пӯст, ё ки агар пенсилин ё ки ампитсилинам хеле укол кунем, чтобы реаксия натия, дар больницаҳо ё ки дар хонаҳо аввал чӣ кор мекунанд? Мегӯяд: «Биёй, пробовать кунам». Дар таи пӯсти дар ҳамиҷа укол мекунанд, чилик мемонад, мақсад, укол мекунанд, камака ӯй мекунанд. Агар ки ҳамҷа сирх шид, мегӯяд, и аллергия метиҳад. Бояд ҳиҷомарам лезва ҳамчунин зада шавад. Ба он хотир бародарои мо бисёр хато мекунанд, ҳиҷомагаро дар назар дорам, ҳамаша не, шахсоеш ки навкоранд ё ки намедонанд. Лезвара чиқир мезанад, хуни таги пӯст, хуни ғажди мирдагӣ дар таи пӯст, байни мушак пӯст ҷамъ мешавад. Вақте лезвара мезананд чиқирта, хуни мушак, хуни вена мебурояд. Хуни вена ба хуни ғажд арала мешавад. О, акаҷон, ана хуни ту бисёр бурмад, чандта банка банка мегира, мереза. Не, бояд ҳамин вақти ин ба воситаи асаб мешавад. Ҳамин қирд мегӯяд, чӣ хеле ки кадмет капель монда бутони, духтур ҳасте, мефаҳмӣ. Вақте сӯзана дар дарини раг медрояд, ҳамоно ки сӯзан озод мешавад, худат ҳис мекунӣ. Ҳамчунин лезварам ҳис мекунӣ. Ба ҳамон хотир ҳиҷомагаро илтимос, хоҳиш мекунам аз ҳар кадомат, ки биомӯзе, бихоне, ёд бигирӣ. Ҳо, бачаҷон, як сарчохи гап поҳои аката бор кун. Хуб, илтимос, гап занем, чӣ хел связь бироем? Бародари азиз, нами рақамҳои корхонаи манай: 937 733 93 93. Пага рӯзона нависе, иншалло, дар Ватсап суҳбат кунем. Ватсапш дар дасти лично хидмай, телефонаш дар корхонаай. Хуб, хуб, ака, байрақа гап зан. Брат, ба Худо дӯст медорам, уважать мекунам, ай ҳама боло, лекин намедонам чӣ гапа. Гапа байрақи чи, бародарҷон? Акай Бобоҷон, илтимос. Хуб, свобода чоршанбе, ай Душанбе ҳаҷи умра рафтан чанд сумай? Ҳамун ширкати Замзама биге. Тай сар нотуғрияй, шумо тазаестай, тамом, озод шидӣ, зеши хабар кард, измо накаши. Хуб ҷон, ба ҳамон хотир, бародари азиз, чӣ кор кунӣ? Ҳаҷи аму умра гуфта иста будем, ҳаҷи умрара занг бизанӣ, ширкати Замзама. Хуб, ака, бигӯ, ҳами гаймарид да чӣ хел гумуш гумуш кунем гаймарид? Бародари азиз, ҳамин бародаре ки ҳамин корра мекунанд, муроҷиат кунед специалистҳои худшона, ба воситаи доруи гиёҳӣ иншоаллоҳ табобат мекунанд, соз мешавад. Ака Бобоҷон, дуо кун дар ҳаққи бачаҳои дар СВО, Аллоҳ соқ саломат биёр ту. Лев бародар, бачаҳои СВО мо бисёр бародаро ҳастанд, алҳамдулилла, миннат накунем, кӯмакшу кардем, кӯмакшу карда истодаем. Бале, бародарои Ҳиндустон. Ҳиндустона мо чӣ кор кунем? Бачаҳо шӯхӣ мекунанд. Поча ҳиҷома гирифтан дард мекунад, чӣ ба чо кунам? Бародари азиз, почаҳо дард мекунанд, фитобочка дар наздикӣ ягон кас ҳиҷома кунад, фитобочка дошта, фитобочка ку поҳоро массаж карда, баъд ба ҳиҷома банка гиранд, иншоалло шифо меёбед. Дар ҳаёт як бор гирифтам, баъди ҳиҷома сарам псих шид. Чӣ ба? Не, не, хато мекунӣ, хеле нестай. Мард чанд сумай пуштида истодагӣ ку? Марс чанд сумай? Марси чӣ? Ин марс нест, ин бародарои азиз, ин чия? Ҷои ҳиҷомаи хидма, ин номи бобоҷон, иҷа ҳиҷомаи бобоҷон. Не, бародаро, гаймарит гирифтаистам. Ҳиҷома не, гаймарит, яъне ки ҳамун ба воситаи дору ай бинёшон мерезам. Хуб, бо чӣ бугум? Бисмилла. Ти изхороға не, ака бобоҷон, як бор мара дастгирӣ. Чӣ дастгирӣ? Землю за шесть или шесть дней сделал. Ака, ба наздикӣ миём, брат. Иншаалло, биёи, хизмат даем, бародари азиз. Бисмилла. Ака бобоҷон, ма касоби камароб сози хуби, алҳамдулилла, баҳодур, шукри парвардигор, хуб ҳастед, тинҷи. Адрес бигем, ака? Ҳозир ман адреса мегӯм, нигаҳ кунед. Ман ҳозир камера у тараф мегардонам, нишон метиҳем, скриншот кунем, скриншот ку, яъне ки скриншот ки адреси моро, баъд ай эфир бурмадӣ, сохранить мени. Инаҳа, ин адреси мо, бибинед, рӯпарӯи бозорем, метро, город Москва, метро Люблино, Краснодарский 66, корпус 2. Ина рақаму 93 93. Ҳиҷома, массаж, ҳамаш, ина гаймарит, ина рақаму. Ҳамҷа рақаморо скриншот кунед, бо мо адресҳоро мепартоем дар WhatsApp. Дору пору ҳамаш ҳастай, бародаро. Хуб, салому алайкум, родной. Алайкум, саломат бошед. Зурай ҳиҷма хтагарини сабук ҳис мекунӣ? Бале. Ака бобоҷон, ма чи передовой ба пагоҳ рӯзона менависам личкада, як хизмат ҳаст. Гап нест, акаҷон. Дар Екатеринбург доре ҳамин хел корхона? Не, не, мо дар ҳами як бобоҷон 88 як корхона дора, якта ҳиҷома дора дар ҳами ҷай, метрои Люблино, дар ҳами адреси мо. Дуюм, сеюм надорем. Якта дига корхона, яъне ҷои доруфурӯшӣ дорем дар метро, дар чиай, бозори Садовод, ҳами лини апаи Зулфияро дида бошед, ҳамон бари апаи Зулфия ҳами доруҳои фурӯшия ҳуй кардагим, ҳамин нав. Бисмилла, алҳамдулилло. Ака бобоҷон, як чӣ пурсам, номери ҳоҷи Маъруф дар кор. Номери ҳоҷи Маъруфа дорам, Абдулло ҷон 03, аммо иҷозат надорам, бародари азиз. Салому алейкум. Алейкум салом ва раҳматуллоҳ. Ассалому алейкум аз Азарбайҷана. Алейкум салом, Сахават Ибадо, Аллоҳ баракатон тия. Раҳмат барои дастгиритон, бародаро. Хуб, мӯи сари шумо ҳамиқа мешавад? Не, оли мӯи сар калон мешавад, бародар. Оли мӯи сари ма оли калон мешавад. Оли нав 7 моҳ шид. Дар байни як сол вастан, оли 4 моҳи дига барои восстановить мондагия. Э, брат, дар куҷои Люблино худет, брат? Ман ҳами бозори Люблиноро дида бошам, ҳами дуюм выход аш мебурои, рӯпарӯш як парковка, дар не парковкаам, бародаро. Ака, неки хурсанд кардӣ, смс хонди. Чанд қашид, номерото ёфта наметавонем. Ин, бародари азиз, ин ҳами 93 93 анд. Хуб, тунук нест? Не, оли ин хел тунук метова, бародаро. Оли айвехш бурмада аст, сихсихаки майда майдаак, яъне а як реша се чорта бигем мебироя. Ака, нари миём, иншаллоҳ, хизмат даем, бародар. Ӯ ду марс ё се замин истода ҳай фурӯшӣ нест? А, инора мегӯй? Иёра ман фаҳмидам, нав фаҳмидам. Ё чиян? Қуръонанд, бародари азиз. Ина иёра мегӯй? Чанд сумай берӯзӣ? Ина ё чорҳазориам, бародари азиз. Инаҳа, ё қуръонан мехонанд. Гирун кардааст, метавонӣ, гирун мешаванд. Батари дора, хуб гирунаш ки, бачаҷон, пул доранд ё дар немҷай пул доранд. Ту наметавонӣ ҳуй кара? Пулча биё. Инаҳа, гирун шид, бародаро. Инаҳа, ина уже гирун шид. Дуо мехонад. Қуръон дар нами запис кардагиай. 4000 ядунаш. Ман шуморо нотуғри навишт фаҳмидам, бахшиш. Кун пул чати? Батареяша бизан. Ина бародари азиз. Ина гирун шид. И чанд ранг мешава бо. Як хизмат ҳаст, иншалло, надеюсь, хизмат ту қати кори мо осон мешавад. Як видео лично номи худат ба запис мекунем. Гап нест, иншалло, лев хайр намераем. Нафаҳмид. О, и хушругира бин. Салом. Амин. بسم الله الرحمن الرحيم. حدثنا عبيد الله بن موسى أخبرنا حنظلة بن أبي سفيان عن عكرمة. الرقية الشرعية. أعوذ بالله من صحيح المسلم عن أبي هريرة. صحيح البخاري. حصن المسلم. القاعدة النوران. أذان. الله أكبر. Please enter 0 0. Search. Please enter 0 6. Search cancel. تفسير الجلالين. أعوذ بالله من الشيطان. ина светоша диди, ҳар хел мешава. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف. صدق الله العظيم. Ина бародаро. Ӯ чиша биёр, уна бо заминша биёр. Хуб, акай ҳоҷӣ, продукта надорам. Як бор ёрдам кунед, ҳамин шабу рӯз аз барои Худо. Хуб, ҳаминҷа риё навиштагӣ, пага дар ҳамин рақамҳои 93 93 ман занг бизан, иншаалло кӯмак мекунем. Чикор кунам? Ҷош мубайша, бобайша бигӣ. Ина диде, модари бародари батареяш чанд соат кор мекунад? И батарея надора, ин ҳамин батарея чия мезаниш? Дигаҳ кун, ин батареяи чия мезаниш, гирун мешавад. Вай худаш ба заряд ай, мана ча? Я чӣ, ну чӣ, Марс гирифт лаунге. Ина иҷа ҷои зарядтяг дорад. Ранги телефон зарядш мезанӣ, заряд мегирад. А пулча батарея мехӯрад. Ина иш ранги зиминай. Ака, барои бӯи таги каш гум кардан надорӣ ягон чи? Дорам, дорам. Орзу дорам, ки як нафар китоби Қуръон тӯҳфа кунад. Дуо кунам, дӯстон, ки ман ба орзум расам. Дарди дил навиштагӣ, пага биё ай корхонаи ман як Қуръон бигӣ бира бепул. Ина бо чикор кунам? Бепул, ба хотири Худо. Болора бихон, акай бобоҷон. Умар Умаров. Бахши зиёд, бачаҳо, кадомита успел накарда истодам. Пушти сар тунук, дигар мӯи сар намечаспонад. Не, пушти сари ман тунук нест, ин иҷа як бор ман пеша часпондам, як бор иҷа. Иҷара нав 3 моҳ шид, иҷара уже 7 моҳ шид. Ба он хотир иҷа бурмада истода мебирои олӣ. Бародар, кор биёв Москва брем, як танга надорам. Хуб, охи, агар ки шумо ҳастам, бародар. Хуб, биёед иншалло. Шумо ҳаракат кунед, биёед, ҳаминҷа иншалло ҷои кортон меёвем. Чӣ хеле гирунш мешавад? Иша чӣ хеле гирун карди? Ку ваша? Чӣ бра? Ку гирунш карди? Ҷо гирунш карди ваша? Чӣ хеле ҷоша мечихи? Ина бо гирунши ишави, бо изу. Ям светш алиш мешта, ина кор беха светш алиш кунӣ, ина ҳа, диде? Ина сирх мешава, савз мешава, ина. Ина дидесеё? Ина ҳа. Ина ҳа. Чӣ хел мемонӣ шакия бо? Бозамаша чӣ хел чихлем кард? Ман рост шӯха намефаҳмам. Хира равшан шуд. Хуб. Хулоса чӣ хеле мегӯям, ман намедонам. Пасте баланде. Ман кофтанаш бигем, бачаҳоро бихӯрам. Блютуз дорам, блютуз дорам, бале, бале, бале. Салом алейкум, дар Санкт-Петербург ҳиҷома тавобатӣ меояд? Оҳ, ина ёфтеш додарам. Свеча. Word by word. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Алҳамд садақаллоҳул-азим. Хулоса ки ман батарея бизан. Мӯи сар 140 ҳиҷома дар шаҳри Санкт-Петербург ҳаста. Ҳамин 93 93 занг занед, саҳари адрес шумо метиҳем. Дар кадме аз шаҳри Санкт-Петербурге че торговый центр Народный, Народный бидуне дар ҳамин чорум этажи ҳамаи ҳастай. Метро проспект Просвещения ҳам хеле ба фикрам. Эй мардум, илтимос якдигарро ҳақорат накунед. Ҳама тоҷикем, машааллоҳ. Ака дору барои хароб шидан дар кор буд. Чанд рӯз пеш занг задам, 3600 гуфтам. Беинсофӣ накунед охи, арзонтар. Дору харобшавӣ чанд сумае? Намедонам, чӯше чанд сумае. Хеле нарх нест, сиёвуш 3600 рубл. Не, 3000 ҳастай. Лимикс мегӯянд, се беҳад вай результати сахт метиҳад, аммо 3500 надорем. 3600 бо гуфтагӣ. 3600. Уно надорам хеле 3600. Хеле нест, э? Инҷа дар як сол ҳиҷома чанд бор мекунӣ? Нигаҳ кунед, бародари азиз. Ман шуморо як чиз мегӯм, масъалаи ҳиҷомаро. Масъалаи ҳиҷома, мақсади бародар ҳиҷома нест, гаймаритай, се равно мегӯм, нигаҳ кун. Ин ҳамин шумо ҳиҷома мекунед. Вақте ҳиҷома меои, бародари азиз, ин ҳамин фитобочка. Дар фитобочка медрои. Ҳаминҷа 20 минут, 30 минут, 40 минут. Иҷа хай телевизор мондагӣ. 20-30 минут чанд қай тоқат кунӣ, меистӣ. Аз инҷа меброи, бародари азиз, иҷа душай. Ина и душ монай. Дар и душ медрои, ина, дар душ медрои, иҷа душ мекунӣ. Ай душ меброи, иҷа ба даст, ба аппарат, яъне ки массаж карда ба даст ва ба аппарат ҳам чикор мекунанд? Ина, ба и аппарат массажтон мекунанд. Баъди ин шуморо аз пуштон ё аз потон ҳиҷома мекунанд, ё аз сар, сара метрошӣ. Нигаҳ кунед, ин бародар савол дод, ки дар як сол чанд бор ҳиҷома менӣ? Агар инсоне ки биёяд ҳиҷома кунад, биё ман ҳамҷа нишон бидӣ. Инам хел бира, ақиб рав. Ақиб ра, ақиб рав. Анам хароб истам. Тамом истам. Анам стоп. Ҳамин бародар омад ҳиҷома, хуб наҷум мисел. Ҳамин ҳиҷома омад, як бор пушта мегирӣ. Як курсаш 10 банка 12 тай. Яъне ки ҳозир мо банкҳои штучный мемонем, расцепной. 12 банкаи мезанем. 12 банкара задем, баъди чӣ кор мекунӣ? Мерай истироҳат мекунӣ. 10 рӯз ай байн мегзарад. Баъд 10 рӯз баъд мебиёй, ай пуҳод мегирем. Хуб? Ай пуҳод мегирем. Баъди ин 10 рӯз баъди я мебиёй, ай сар то пеш мемонем. Ай сар то пеш. Ин чӣ мешавад? Як курс. Як курс мешавад, баъди ин метавонӣ шумо 6 моҳ баъд бикунед, баъди ин метавонӣ шумо 1 сол баъд бикунед. Аммо гарчанде ки мисли ин ҳамин ҳақоратҳои баъзе одамои беодоб, баъзе одамои мо фикри бад доранд, ҳиҷомаш мекунем, акаҷон ту нисти ай 10 рӯз баъд уси биёй, мо ихелӣ мегӯем шу. Агар ки бигӯем 10 рӯз баъд не, обязательно биё, то ту як курс се бор бигирӣ, фикр мекунӣ, ана ман ҳар рес биём 2500 биспорам, ҳисоб уҷа ҳисобш менам, 5000, 7500 месупорам, оҳ бача ман залал мекунам, бобоҷон барои худаш куда истода ё ки як ҳиҷомагар дига барои худаш куда истода. Ба он хотир мо гапи зиёдтӣ намезанем. 10 рӯз баъд метавонӣ биёй, аммо баъзеёш курса намегиранд. Ба он хотир ҳар як шахс бояд дар сол як курс бигирад то хуни ғаж, яъне ки ай пушт мондан, ай сар мондан то поҳо полни хуни ғаж ҷазир мешавад, мақсад меброяд. Баъдан нерви система кай мӯъҷизаи Аллоҳ аст, мақсад метиҳад дар хун, дар система асаб, дар хун ки яъне ҷоҳои хуни ғаж ҷазира, яъне холӣ шудагианд. Хуни ғаж ба мақсад айдарни вена меброяд, бо ҷоҳои чӣ мекунад? Таги пӯст меравад. Ба ҳам хотир ба кори дил, кори ҷигар, яъне хун одам ҳушёр мешавад. Ба ҳам хотир мо сахтгирӣ намекунем. Аллоҳ баракатон тиҳад, дӯстони азиз. Мо ба ҳамин эфира қатъ мекунем, барое ки бачаҳо истироҳат кунанд. Бояд ино ҳоли 4-5 соати ини бародаро ба шикам зада чикор кунанд? И бародарои азизи мо истироҳат кунанд, то ҳамин дунёшон бурмадана сар кунанд. Кам-кам нав сар кард. Ай худат, ай худат кам-кам нав сар кард. Ана и бародар нав ина ки ба шикамаш мондем. И бародарша мебинем. И бародараш омада дарни сатилша пур шуда. Ба он хотир бародаро, Аллоҳ баракатон тия. Ҳиҷома, фитобочка, душ, массаж, ҳамаи хизматрасонӣ 2500 рубл. Биёед, дар хизмати шумом. Агар ягон та салом та алейк нагуфта бошам, алейкум салом. Савол та ҷавоб нагуфтам, ба хотири худо бубахшед. Барои кор кардем дар одновременно. Дар хизмати шумо ҳастем. Худованд ҳамаи моро барои рост ҳидоят кунад. Номеромонам ҳозир ман камера сини номеро мегардонам. Илтимос, скриншот кунед. Баъди эфир пага рӯзона аз соати 10 бинависед даватса, ман худам ҷавоб медиҳем. Биёед, дар хизматам. Гаймарид худам тавбат мекунам. Ҳиҷома хай додаром ҳастанд, иншоалло хуб мекунанд. Кадмет ки ҳамон Қуръон туҳфа гуфтед, бихези биё, ман худам Қуръона туҳфа мекунам ба шуморо, ба хотири худо. Чикор кунӣ? Биёӣ. Кадмета ман ваъда додам. Хуб, инами рақамҳои ман скриншот кунӣ, бародаро. Ҳозир бо усша мегардонам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ана исша мегардонам. Яъне ки адресҳо пурра навиштагият. Ина бибинӣ. Город Москва, метро Люблино, Краснодарск 66, корпус 2. Хуб, бачаҷон, Берӯзҷон, нигаҳ шуд. Ҳозир чӣ омадагия, дӯстони азиз? Отабек, истироҳат ку, дӯстамо. Ба ҳазур фикр накунем, чанд қи мебирояд. Бачаҳо, дур нареяд, сигара нишон кардем. Саломат бош. Боло мерам ё мози? Нигоҳ кунед. Ҳамҷа бо хоб набара. Бачаҳо, ҳозир ман як ҷо нишонтон метин, хомӯш накунед. Ҳозир ман ҷои чикриву торун мебарам шуморо. Мерем. Ҷои чикриву торун ҳозир омадае. Сутунмуҳра мумкина ҳиҷома? Ай сутунмуҳра агар дар ҳолати грижа набоша, мумкин аст. Дар ҳолати грижа набоша. Агар грижа боша, мумкин нест. И ҳиҷомаро айрӯра мегиранд, ай пешония мегиранд, айрӯи бинирам, аз тамоми вуҷуди инсон мегиранд. Дар ҳолати дар таги вай грижа надоштан ё ягон нуқсон. Раҳма, ҳозир бародаро, бӯи рова дидӣ, ба ҳамҷара омада. Я бӯи рови ғар мегӯянд, бӯи рови камаров. Бӯи рови камаров мегӯянд я. Я бӯи рови камаров мегӯянд. Бӯи рови камаров мегӯянд я, дӯстони азиз. Ина чикриву торун омад. Хуб. Бародари азиз, ина омад рову чикри. А дар будум. Аллоҳу акбар. И чикриё қаяман. Ба худо чикриёра бинед, бачаҳо. Ай ҳисоб. Оҳ, та сиёҳ шидан ё. Тайёр шуда гия меги мезани, короче, мармелад. Я срочно амёша буридам дар кор. О, бача, шахташи. Я дар пакет не, дар хоб зада рӯи мехӯрам. Ё мо гуфтем дар ки. Коробки банан ҳама безопасный. Хайр. Бачаҳо, бачаҳо, чикри, ба худо чикриёра бин. Чикриёра бин. Аллоҳу акбар. И чикриёра бинед. Бачаҳо, бачаҳо, чикриёш, бачаҳо, ёш. Чикриёш, ҳакан чӣ бигӯм? Ина ик бачаҳои ғарам, бачаҳои ғарам, бачаҳои тавилдара. Ин рова шумо мешиносед? Ин ров, ров, ров. Аллоҳу акбар. Ғарам. Як чӣ биёр? Як намак, намак. Як корча биёр, корча, корча. Корча биёр, дӯстон. Бачаҳо, бахши зиёд. Чӣ бигирам? Чакам ки массаж кардам. Я чамон дӯстон. Я ой теза би. Науки я чаху гамимша. Ану. Чикри чанда донаш? Ҳамҷа бидро бинавис номер та бобоҷон дар ютуби мо. Донаш намефоз чанда кило чикри? 1800. 1800 чикри. 1500. 1500 1800 бародаро. Чикри. Ина бачо ғурак пурак бачо бачо. Ина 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 ғурак бо ғурак личака чӣ мега? Ина иҷа ина 1500 ғурак. Люкс. Вақти намоз шид та ай Аллоҳ нигаҳбон бошад. Саломат бошед. Ин модар кадмия намоз хонад. Бе ҳаҷру нашида буд. Хуб бародари азиз, ина я ров меган, рови ғарм аз дараи Камаро омадагия. Бисмиллаҳ. Биё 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 филмаш камет шои 96 29. Не филмаш камет. Не ров ров ма. Ами хали мехри. О, не тар мезанем. Я рови ғарм меган. Ина номроша намҷа навиштам, закрепи чу менам зангш бизанем. Ров ров. Я рови ғарм меган бачаҳо. Не ина номро дар поён навистагиан, занг шудане. Бисмиллаҳ. Ровхра бераҳмаш. Рови зур бия. Шикаст ба ин фаҳма ки намебарад. Чӣ мегӯяд? Соня. Салом. Ман хеле чиз якум бура хуб ами чиема. Тоза? Намедонам чие. Не, что да?